Салом алейкум дӯстони азиз, созер нағзани саломатӣ хубай духтарако пастелни биллиҳои Покистон бо бори навинка овардагиай. Марамат ози ҳамаша шумо да ман якта ба якта нишон метиҳам. Хоҳишмандо доставка дорам беҳад пастелни биллиҳои хушрӯ, сифатҳои беҳтарин. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 122 магазин, якм дарвоза. Ряди магазинҳои шишагӣ мешава. Нигоҳ кунед духтаро, ҳамаи ҳамин бори навинкаи мана. Як одама, ду одама пастелни биллиҳо, навлочка, хулас ҳамаи чи простин, ҳамаи чи овардагиан ки сифатҳои беҳтарин доранд. Баъд нархошон нархҳои хубай, бори хичонаи хоҳара. Марамат метавонед бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавену маълумоти бештара гирен. Чанд смеян ино? И чӣ дора? Простинаи дута навлочка, ду одамая? Ду одамая духтарако расветкош беҳад бисёрая. Нигоҳ кунед 90 сомон. Шушта. И шанса айдаст натен духтарако. Рӯзи 15 август охирон курси Фарзона Кейкай дар таътили тобистона. Марамат бо нархи аксиони пешниҳод шудагиай 500 сомонай нархи курс ки дари 500 сомон шумо зиёда аз 20 намуд тортҳои навинка, пирожникҳои фасон, 10 намуди дига салатҳои навинкара ҳамаша ёд мегирен. И духтарак бо тамоми нозукиёш мефаҳмонатона. Тортҳои детажа, гулмонӣ дар торт, ҳама намуд кремҳои оригинала тарзи омода карданша, сурат мондан дар торт, тортҳои кӯдакона, тортҳои занонаву мардона, хулас ҳама намуди тортҳора бо ҳамин ороишоташ ёд мегирен. Гарантия дора курсуш. Чӣ намуд чизе ки мепазен гарантияш кати ки шумо ёд мегирен. Баъди анҷоми курс боша соҳиби сертификат мешавен. Ана ба духтаро контейнер, дафтар, ручка ҳама шумо да падаркай. Барои продукта боша ҷудогона пул месупорен. Ҳар рӯз душанбе 20-25 соми ҳафта тамом. Хулас беҳтарин духтаракай. И духтарак аллакай медонен 10 сол шид ки шогирд тайёр мекуна. Бисёр шогирдо дора ки шогирдош аллакай суми хушрӯ кор мекунанд аз ҳисоби инами пухтупаз кардану инами курс гузарондан. Хулас хоҳен ки аз профессионал ёд бигирен тарзи омода кардани шириниро, пас нависен шуна. Истифода мебарен ҳичи намешава. Инамё ҳамашам хелия 90 сомон диден. Дута навлочкаву простин дора. Мана ёш чи хелиян? Ям ҳаму чизая. Нигоҳ кунен ина. Духтарако материалош да гап нест. Ина каседа дар кора 90 сомон простина дута навлочка. Ана баъд бо ҳасинаи узорош. Узор беҳад бисёр дора. Нигоҳ кунен евростил, хайтек. Чӣ намуд стилаи дар корайтона дар ин намудо пайдо мекунена. Манам бинен. Я одамаш чанд сомая мира? Я одамаш 70 сомон буда, я простину, я навлочка дора. Инам расветкои хушрӯ дора духтаро. Нигоҳ кунен узорои фасон дора. Инан бинен. Ина аҷоиб хушрӯ узоракош. Метавонед бо худтон биёен ай пеш тамошо кунед. Метавонед нависен шуна сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана бинед немино ҳамаш як одамаян. Ина. Ира бинед духтаро. Хушрӯчаане мана долларам будай. Хулас як одамаш 70 сомон. Ина. Калони хушра я одамайне ки калоная. Простинш як 6 ба 20 буда як одамаш диден. Қаглакои хушру дорае мана 70 сомон простина. Я навлочка. Як одамаш, ду одамаш боша. Ина расветкора бинен расветкои хушру. И ду одамашай 90 сомон. Ду навлочка дораву. Я простин. Хулас ина бинен. Аз бо дигар моделошам нишон метиҳам. Духтаро нигоҳ кунен 220 сомон пастелни биллиҳои ду одама простин навлочка ҳама чи дора. Хулас ина нигоҳ кунен расветкоша нигоҳ кунен чӣ қадar расветкои фасон дора. Гул беҳад бисёр дора. Шумо агар наворда хушрӯ надида бошед нависен сурат мепартояна интихоб кунен. Як бори дигар такрор мекунам. инҷа бозори Корвон духтарако тарафи Пажарка, якм дарвоза, 122 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ ишқа хушрӯае. Хулас духтарако материалҳои ино ҳичи намеша. Шушта истифода мебарен ҳичи намешаванд. Мана бори Покистон пастелни биллиҳои фасон. А я одамаш чанд сомай ҳама чи дорош? Ана инаи ду одамош 220 сомонай духтаро. Як одамаш 150 сомонай. Мана ина миёана ина. Стилоша нигоҳ кунед духтаро. Ва иқаи хушрӯае кӯдакодаи мана
бачадорако ҳатман гирен. 150 сомон ино бори Покистон. Шушта истифода мебарен. Материал, ранг ягон чӣ намешава. Мена аҷоиб расветкаҳои хушрӯ дора. Ина мултиажнаш чӣ қиле? Ишам ранги амоя. Ина нигоҳ кунен. Фасонак. Аҷоиб хушрӯвак духтарако. Як одамаш 150 сомон, ду одамаш 220 сомон. Инчунин иҷада анамихе факривало ҳаста. Бая чанд сомон? 150 сомон духтаро нигоҳ кунед. Навлочка доран. Баъд хевай доран пакривал барои рӯи диван доран. Хеле чай купай тинакайда хулос бинен чӣ хушрӯй. Ҳамашам хеле 150. Ҳамаш 150 сомон аднатониёша бинен духтаро хушрӯчан. Хулос метавонед аз иноям гирен беҳад фасонай качествошунам зурай хитон медонен ки бори Покистон чӣ хел бақуввати фасонай. Хулос мана духтарако инаи чи ай? Ё чанд сомон? Баъд духтаро медонед ино чӣ намуд бидиян. Ино ду одамаяй калонай. Лекин намхе дизайнои мултиажни дорад 200 сомон. Мана бори Покистон оз дигари сумкаҳошам нишон дидем. Ина дигари сумкаҳошон диден духтарако агар дар кортон боша метавонед аз иноям харидорӣ кунен. Баъд полотенцаҳои хушрӯ дорана бори Покистон. Духтарако нигоҳ кунед ана ино навлочкаҳошон ҳамиқа хушрӯан ки сифатошон и параш 20 сомон мешава. Яъне ду донаш 20 сомонӣ. Мана дизайн беҳад бисёр дора ай навлочкаям. Ина хоҳен бо шумо нависен шуна сурат мепартоян. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Интихоби хеле ва хеле зиёд дора. Интихоби фасон доран. Мана нигоҳ кунен. Аҷоиб хушрӯа. Бор-бори хичонай духтарако нархошон дастраса. Ина бори Покистон касе дар кор боша пастелни билёи Покистон. Ина мино дар нависен сурат мепартоян. Ҳами бори навай нигоҳ кунен духтаро ҳамаш новинка омад. Нигоҳ кунен оптавико бисёр мехаран ё пачка мебаран. Марамат метавонен. Шумо низ харен беҳад хушрӯай борошон. Навлочкаҳо зиёдая. Глош беҳадам зиёдай. Шумо нависен сурат мепартоян интихоб кунен. Ина 20 сомон параш. Медонен тамошобино касоне ки опт мегиран ин нархҳое ки гуфтестиянку арзон мешава. Ина марҳамат метавонен оптовиша пурсенай хичон ҳамаи чизое ки нишон додем пастелни билё буд мисол простим чизе ки буд оптумда бо арзонтар мешава.